Тарбузда биё бача. Тарбузда биё. Тарбуз чанд сум ака? Тарбуз ака ба хотири худ ман ҳамин 5 сум 4 сум да метам. Я чарзуш кака. Ака хамала хотири худ 4 сум. Кони мушнаб дайраби. Хамала 3 сум 90 дирам. Равған фурӯш. Лабай ма. Пули чек, пули ҷой. Пули чек, пули ҷой. Тарбузда биё бача. Чӣ шумо қайма масхара бодем? Пули чек ме, пули ҷой метум. Чӣ метум? Пули чек метум, пули ҷой метум. Наметум, да гуфтум наметум, савдо накардам. Пули чек, пули ҷой. Ман на пули ҷо метиём, на пули чек. Ту кӣ боита ки пули чек, пули ҷо намедодаӣ? Ман актёру, маро нашинохтӣ. Чӣ? Актёрӣ? Титаник тамошо кардагӣ? Ҳо? Аламуро ман бозӣ кардагиём. Ака, мада фарқиши ту актёрӣ, ту мантиёрӣ, ту Титаника бозӣ кардагӣ. Мара вазифа май пули чек, пули ҷора мада бисупор. Пули чеку ҷора намесупорум. Ҳозир ман мерам раиси бозорда арз мекунам ки як тарбузфурӯши сабзинаи серанги чирквардор пули ҷову пули чека намесупорад. Э, безор кардӣ ки чӣ хели одами ту. Чек, пул, ҷо. Хуш, кани ҳисобати чӣ? Ана, раисҷон, растаи биринҷфурӯшҳо 236 сомон. Офарин, офарин. Растаи гӯштфурӯшҳо бошад 90 сомон. Чаро ин қадар кам? Раисҷон, ман аз куҷо донам? Ба ман ҳамин хел маълумот медиҳанд. Ман бошам ба шумо. Дароед. Раисҷон, як тарбузфурӯш на пули чек мета, на пули ҷо. Барои чӣ? Вай мега ман актёру мега, Титаника бозӣ кардагӣ мега. Нафаҳмидим тамоман. Аҷоиб гап мезанед. Шумо чӣ, вазифаатонро намедонед ми? Рафта пешпеш карда гирифта биёред. Бедору тарбузда биё. Биё бача, тарбузи бедоруда биё бача. Тарбузи бедору? Ман пули чек, пули ҷо наметиём. Пули чек, пули ҷо нате. Пеши раис мерем, хис? Чӣ намерем? Пеши раис мерем. Пули чек пеши раис наметӣ. Даст нагир? Пеш даро? Даст нагир худу мерам. Даст магирсан пеш даро. Хайло, тарбузои мара нигоҳ кун. Тарбузои треш ка намебара, пеш даро. Даст нагир? Пеш даро сиёҳум гуфта хиёл таки зури пеш даро су. Растаи картошкаю пиёз, ҳозир раисҷон, 30 сомон. Умуман пас фуромада рафтааст ҳамин карчико пиёз барои чӣ кам месупорам? Ман аз куҷо донам, раис? Растаи тарбузу харбуз бошад 60 сомон. Дароед. Бигӣ даст, а? Салом алейкум, раис. Ва алейкум ассалом. На пули ҷоя метӣ, на пули чека? Раис, мада мумкин нест пули ҷову пули чек. Ман актёрум. Барои чӣ? Охи ман Титаника бозӣ кардагим. Маро нашинохтӣ, раис. Титаник? Ҳа, Титаник. Мавлона? Лаба, раисҷон. Ман нафаҳмидам. Ҳамин Титаник ғарқ шудагӣ ё ки сӯхтагӣ? Чӣ ҳоли либос пӯшия? Ҳа? То як румоли калон намепӯши, либоси ҳалол намепӯши ё надорӣ либос? Кани отам? Фарёд кун. Тағо? О тағо! Отаҷон, биё ота ду оти ҳами хонаи кампири очаш раем як хабар гирем ша. Куҷо? Хонаи очаш, хонаи хушдомонам раем мегум. О 2 ҳафта пеш рафта будем хонаи очаш. Ой чӣ гапай? Занг задак додараш ки ҳамун кампирам азаш гирифта, як хабар гирем. Ой барои хонаи очаш ба фикрам шавар кардагӣ нест. Ин бояд ки дар хонаи хусури хушдомонаш хизмат кунад. Кам мекунад ӯ хизматора? Бачам, ин кор ин хел намешавад. Келин иҷа биё ку. Охи ту аку шавҳар кардӣ, хонаи хусуру хуштоманат омадӣ, бояд хизмати хусуру хуштоманата ба ҷо орӣ. Ҳамин охирон бор бачам, фаҳмидӣ а? Мошина дар шаҳр оҳиста ҳай кун. Фаҳмидӣ? Барое ки ҳамин газелода бор мекунанд 27 28 нафара. Охи мо пештар кор мекардем шофир, 10 сол ман ҳамин ва таҷрибаи корӣ дорам ман. Баъд категория Д гирифтем. И ҳоли буруд наброварда, яхела синфи 10 мехона, дар сари рӯи газел штай мекунам. Барои ҳамин эҳтиёт кунед. Ин мошина эҳтиёт кун, фаҳмидӣ? Дар раҳ ягон каса нагир. Охи отаҷон, дар давраи донишҷӯӣ ҳамин қадар пиёда гаштам, таги барфу борон, мошино ман намекарданд, ҳамин азоб кашидам. Ҳамон давра ман қавл карда будам ки агар худо соҳиби мошин кунад, отаҷон, пирай, калонай, ёшай, ҷавонай, кадомеш набоша мегирумша дар раҳ дидум ман. Аку қавл кардагим отаҷон. Фаҳмидум, лекин бача моли худ навшофирӣ, ба азоб ҳай мекунӣ, барои ҳамин нагир. Фаҳмидӣ? Лекин ҳамин рӯз гашта биёем ки пага вай Ҳисор Ҳоҷи Саида хабаргирӣ мерем, зиёрат охи моро. Вай омад аз ҳаҷ омад, мо нарафтем. Усмон гуфта буд мара, Усмон гуфта буд. Барои ҳамин ҳамон ҳоҷира як зиёрат мерем. Бисёр набест, ҳамин рафтем хабар гирифтем, бо бихезем биёем. Илоҳи омин. Парвардигоро, соқу саломат бирем, соқу саломат баргашта биёем. Аллоҳу акбар. Раҳмат устодҷон. Эҳтиёт кун бачаҳо, эҳтиёт кун. Майлаш. Хай исломи гово гузара, ҳай куне? Боло ҳамиёда ҳай куне. Соз наметавонам гузашта. Ой ака! Биши хола. Ма? Ҳа, хола. Не, бачаҷон, ман хита намешиносам. Э хола, охир ман хизмат мекунем. Биши. Э холаҷон, нафаҳмиде мара. Ман холаҷон, холаҷон, о ман ҳамин зан ман. Ман қавл кардагием ки ҳамин соҳиби мошин шидам, пиру кампир касе набоша хизмат мекунам, ҷавону ёшта. Биши мебарам то як ҷои огирам. Биё холаҷон, ҳеҷ гап. Ман ана зан ман охир. Ба ҳисоби духтарат холаҷон биши. Биши охи, наход акам хизмат накунем дар ҳамин ҷо. Ози мошинам биши холаҷон. Мара намешиноси, манам намешиносам. Та як хизмат. О мегум биши холаҷон намешини, а? Бачаҷон, лаббай. Ман хита нашинохтам. О манам нашинохтам холаҷон. Ман қавл кардагӣ будам ки хола ҳамин соҳиби мошин шавам, худо соҳиби мошин кунад, ҳамин пиру кампиру ёшу ҷавона дар раҳ дидам, хизматша мекунам холаҷон. Барака меёбӣ бачам? Иншолло, иншолло холаҷон. Бачаҷон, бо киштаним набарӣ? Не холаҷон, куҷо киштанӣ мебарам та? Куҷо рафтаси холаҷон? Бачаҷон, ба як наве ки бизнесменам. Бизнесмен? Ҳо, инами барои бор омадагӣ будам. Иқа майда чайда гирифтем, нами вафли, печинак, чупа-чупс, пуфак, ҳамтари чизако мегирем, дар пешам мактаб мефурӯшем бачаҷон. Хоб, хоб, холаҷон, бисёр зуд. Ҳамта зиндагиро пеш мебарем бачаҷон. Беҳтарин, беҳтарин. Бачаҷон. Лабай. Мегум ки бо бизнесмен будан ма фаҳмида киштаним набарӣ? Мо шуморо наход киштанӣ барем хола. Мо ака ҳамин гуфтем як хизмат кунем да холаҷон. Бачаҷон, ман ка ҳамҷада. Ҳамҷа куда ман ки бачаҷон. Мефурӣ холаҷон? Ман ки ма бифурам бачаҷон. Ин ман мекунам. Ин қасаросема холаҷон? Дар чишмот садқа бача ака ҳамҷа куда бифурам. Ин холаҷон. Худои худованд нигаҳбонат боша ва сафаракта худо бехатар гардонад. Илоҳи амон. Аллоҳ акбар. Хуш омадӣ холаҷон. Хуш омадӣ. Ҳазор раҳмат бачаҷон. Ҳазор раҳмат. Ё бисмиллоҳ раҳмон раҳим. Дар бача садқа. Бача ҷон ака, ин хе тов бихӯрена, ҳо раҳи дигари қати бирен шумо. Ӯ боло кати? Ҳо, раҳи боло қати, дар бача садқа. Ҳазор раҳмат. Хоб холаҷон, майла. Кури охи, ма бар ин кури. Худо курат куна, фаҳмидӣ, курат куна. О, ҳами ма гуфтам ки ҳамиё мара киштани бурдастиян. Assalomu alaykum. Долларҷон, ами тура мебинум хурсанд мешам. Раҳмат, Абдуллоҷон, раҳмат. Барои ки ту ман ами харобаки хушрӯяк роҳ гаштанам азоб намекашӣ, а? Ина ман ҳамун бозор пиёда пиёда ҳамин азоб кашида омадам то ҳаминҷара. Намедонам чӣ кор кунам ки камтарак хароб шавам. Гӯш кун, ака Абдулло, ман дармонгоҳи рақами 14 рав. Хоб. Дар ҳамон ҷо усули нави тавбат ҳаст барои харобшавӣ. О, ман ҳамин қадар духтуро рафтам, тамоми доруворо хӯрдам, баръакс фарбеҳ шудан гирифтам. Не, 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 ҳамон дармонгоҳи рақами 14. 14. 14. 14. 14. Я як як чор. Фаҳмидам. Хайр, майлаш, майлаш, майлаш. То дидана. Дароед. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Мумкин? Биёед, биёед. Биёед. А, бародар, ин қадар бар ҷо монда? Куҷоятон дард мекунад? Мӯи ришам. Мӯи ришатон? Истед ки бародар, шумо саҳари чӣ хӯрда будед? Ҳамин саҳар. Хоб. Нону ях. Мебахшед бародар, шуморо на дардатон ба одамизод монанд асту, на хӯрокатон. Барои. Барои рӯзи кориам дароз. Маро асабӣ накунед, барои. Мӯи ришам дард мекунад. Хоб, марҳамат, навбати кист? Мумкин, духтурҷон? Мумкин, мумкин, биёед. Биёед. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Биёед, шинед, марҳамат, шинед инҷо. На, бародар, чӣ шикоят доред? Духтурҷон. Лабай. Ман мехоҳам камтар хароб шавам. Шумо ба ҳамин фарбегиятон мезебад. Харобшавӣ барои чӣ бо? Не, бисёр азоб мекашам. Азоб мекашед? Хоб. Вақтҳои ҳамин роҳ рафтан, дар хона омадан бисёр азоб мекашам. Шаб хобатон чӣ хел? Хобатон нағз мебарад? Хоб намебарам. Намебарад? Нафасам бисёр мегирад. Ягон ошёнаҳои баланд баромадан нафасатон душворӣ мекунад? Ҳамин 9 метр зиндагӣ мекунем, нафас мегирам. Хоб, хоб. Мебахшед, кани як даҳанатонро камтарака кушоед. Хоб. Пеш ягон касали зарпарвин домана нашудед? Не, худоро шукр, ягон касал надорам, доктор. Хоб, набошад ягон дору, дига хел доруҳо истифода бурдед барои харобшавӣ? Бурдам. Хоб. Ҳамин тамоми доруҳое ки духтурҳо менавиштанд истифода бурдам. Хоб. Лекин фоида накард. Набошад ҳозир ман ба шумо якта усули табобата гап мезанам. Хоб. Ана ҳамон кати албатта харобшавӣ мешавад. Саҳарӣ 4 дона печен, як пиёла қаймоқ. Авқоти нисфирӯзӣ ба 6 дона печен, як пиёла ҷурғот. Бегоҳӣ бошад боз 4 дона печен, як пиёла қаймоқ. Ана, саломат бошед, саломат бошед. Тезтар хароб шуд. Майли. Ришам дар мекунад? Духтурҷон? Лабай? Як чизро нафаҳмидам. Чизро? Ҳамин гуфтагиҳои шуморо Пеш аз хӯрок истеъмол кунам ё баъди хӯрок? Сардори синф Чилаев. Давай. Ки нест? Ҳама ҳастам. Хоб, мавзӯи дарси имрӯза, бачаҳо, сардафтари адабиёти классики тоҷик Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Дарси имрӯзаамон дар бораи қасидаи шикоят аз пирӣ. Хоб? Хоб, бачаҳо, дар дарси гузашта кӣ тайёр? Салом. Салом. Шумо дастурамали мактабҳои миёна оиди таълиму тарбияи толибилмонро омӯхтаед? Бале, муаллимҷон, бале. Чӣ буд? Чаро падару модаро шикоят карда истоданд? Охир дар пеш имтиҳонҳо истодааст. Чӣ хел мешавад ин имтиҳонҳо? Тарбияшон хуб, бачаҳоро, аммо донишашон камтар сустар. Кӯшиш мекунем, ки мана оянда беҳтар шавад. Таълиму тарбияро дуруст кунед, дар пеш имтиҳон. Кӯшиш мекунем, муаллимҷон, кӯшиш мекунем. Шире! Мавзӯи дарси гузашта ғазали бӯи ҷӯи муллиён ояд, а? Кани ғазал аз ёд кардӣ? Не, муаллим. Шин! Кани Ҳасанова, ғазал аз ёд мекунӣ? Шин! Шумо ин қадар бесаводо оянда чӣ мешавед? Ҳа? Набиев! Набиев! Хез канаҷо. Ту ҳамин як саволро ақаллан ҷавоб диҳ, ки ман туро ай синф ба синф гузаронам, ҳамин парта айти безор шуд. Шоираи классики тоҷикиям. Гум ки? Мирзо Турсунзода? Не. Раҳим Ҷалил? Эй! Эй, гӯш кун. Садриддин Айнӣ? Не! Эй, як бор коридори мактаб баро, ин тарафу он тарафа нигоҳ кун, майната кор фармо, мебинӣ кия. Биро. Бесавод. Бесаводе, бесавод. Бо ай дарс зада пеш кардам. Ҳай, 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 ҳай. Отокай ҳама хел бесаводӣ мекунӣ, а? Дарс хонӣ намешавад, а? Э, садқаи ҳама хел падар шав, садқаи ҳама хел сару либос шав. Ҳай, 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 ҳай. Бесаводи, бесавод. Шумо фикр накунед, ки ай имтиҳон мегузаред. Ҳо. А, табассум мекунӣ та? Ёфтам, муаллимҷон. Кали номбар ку, кӣ буда? Фаррош, очаи Исмоил.